Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз! Мардуми шаҳру деҳоти мо имрӯз ид доранд. Ҷашни Садаро бо хушӣ истиқбол намуда истодаанд. Ҷашни Сада ин яке аз ҷашнҳои қадимтарини мардуми ориёӣ маҳсуб меёбад. Асосгузори ҷашни Сада шоҳ Ҳушанг мебошад. Ин ҷашн 50 рӯз пеш аз баргузории Наврӯзи аҷам истиқбол гирифта мешуд. Ҳамаи шумо ҳамдиёрони азизро бо ин ҷашни мардуми қадимаи ориёӣ табрику таҳният гуфта, гузориши хешро пешкаши шумо мегардонем. Боиси ифтихор аст, ки баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди тоҷик эҳё гардиданд. Чорабинии идона хеле серодам буд. Мо шоҳиди он гаштем, ки то чӣ андоза мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент ба оину суннатҳои ниёгони хеш арҷ мегузоранд. Ҷашни Сада бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар бари боғи тиллоӣ бошукӯҳ истиқбол гардид. Дар чорабинии идона аз тамоми маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамоатҳои деҳот фаъолон, ҳунармандону кишоварзон иштирок доштанд. Ба ҳукми анъана даромадааст, ки дар ҳама ҷашнҳо намоиши дастранҷи ҳунармандону кишоварзон ташкил карда шавад. Дар ҷашни Сада хоҷагиҳои деҳқонӣ маҳсулотҳои кишоварзиро ба намоишу фурӯш гузошта буданд. Сокинони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр иди миллиро бо фараҳу шодмонӣ истиқбол намуда, суханҳои самимӣ иброз медоштанд. Ман тамоми мардуми шаҳри Панҷакентро бо иди Сада табрик мегӯям. Чӣ хеле ки пешвои миллат, президенти муҳтарам гуфтанд, ки иди Сада, иди Меҳргон, Наврӯз дар мисол мо ба эҳё шуд. Ҳамин чизо пештар мисол намедонистем. Тамоми ҳамдиёрони азизро бо иди Сада табрик гуфта, ба инҳо сеҳат, саломатӣ, хонаободӣ таманно дорам. Иди Сада муборак! Я не верю, что настал этот день, и я рада, что этот день сегодня настал. Мы все люди счастливы. Имрӯз иди оташ мебошад. Мо, занони маҳалла, ҷамъ омадем ва қадимона таомҳои миллиро рӯи дастархон омода сохтем. Иди Сада муборак, ҳамдиёрон! Мана имрӯз чӣ хел ки дида истодаетон, бедоршавии табиат мебошад иди Сада. Пешвои муаззами миллат ин идро эҳтиром карда, пешниҳод намуданд, ки ман дастархон омода намудем. Таомҳои миллӣ, моши кичирӣ, ширбиринҷ рӯи дастархон муҳайё карда шудааст. Мо хурсанд, ки иди қадимаро аз сари нав эҳё кардем. Ҳамдиёрони азизамро ба ин иди оташ, иди қадимона, иди Сада табрик муборакбод гуфта, барои инҳо сиҳат, саломатӣ, ободӣ, осмони соф орзу мекунам. Идотон муборак! Идотон муборак! Ман Тошева Дилором, корманди маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент мебошам. Мо имрӯз хеле хурсанд, ки дар асоси партаву супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз мо иди деҳқонон, яъне иди Садаро ҷашн гирифта истодаем ва мардум имрӯз дастранҷи хешро бароварда истодаанд. Иди Сада ин иди қадима буда, яъне маънои он дар гирди оташ ҷамъ шудани онҳо мебошад ва мо ин ҷашнҳои қадимаро эҳё карда истодаем. Аз номи кормандони маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент ҳамаи ҳамватанонамонро бо ин иди қадима табрик мегӯям ва мехоҳам, ки имсол тамоми деҳқонои мо ҳосили пурфайзро гирифта, ба халқу ватани мо хизмат намоянд. Муовини раиси ҷамоати деҳоти Халифасан Нигина Мусоева. Имрӯз дар асоси нақша чорабинии мақомоти иҷроияи шаҳри Панҷакент иди Сада ҷашн гирифта шуда истодааст. Дар қатори дигар ҷамоатҳо ҷамоати деҳоти Халифаҳасан ҳам фаъолона иштирок карда истодаем. Мо дар ин ид бо намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ иштирок карда истодаем. Ман аз номи мардуми ҷамоати деҳоти Халифаҳасан ҳамдиёрони азизро бо иди Сада табрик менамоям. Ба ҳар як хонадони тоҷикистониён сулҳу субот, тинҷиву осоиштагӣ ва деҳқонон файзу барака таманно дорам. Иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз ин намоиш дидан карда, пазироии хуби худро изҳор дошт. Сада муборак, широни рӯзи майдон, иди Сада муборак, бошед шод ёрон, иди Сада муборак, широни рӯзи майдон, иди Сада муборак. Гирду навои чун гул, чун ахтарони сунбул. Гирду навои чун гул, чун ахтарони сунбул. Дар саҳни боғ булбул, иди сада муборак. Дар саҳни боғ булбул, иди сада муборак. Дар бозӣ оид, роҳи тараб кушоед. Дар бозӣ оид, роҳи тараб кушоед. Хуш омадед, дароед, иди сада муборак. Хуш омадед, дароед, иди сада муборак. Саломат бошед, раҳмат, ётон муборак бошад. Шумо на ҳама тинч, мардуми ҷамоати деҳоти Фароб хуб ҳастанд. Мо дар тӯли фаъолияти кори мо аллакай ду бор сафар анҷом додем. Ҷамоати деҳоти Фароб ая мушкилот ҳаст, худо хоҳад, якҷоя кор мекунем, ҳамкорӣ мекунем. Ин маҳсулотҳо аз ҳамҷо овардагӣ? Нахудам аз шумо? Нахуд аз худамон. Ҳолам рағза ҳаст? Ҳаст. Бекунам. Гилем истифода мебарам? Гилем истифода мебарам. Ҷамоати деҳоти Фароба мардумаш ба қатори дигар ҷамоатҳои ноҳияи Панҷакент дар ярмаркаи иди сада ташриф овардем. Мо аз номи мардуми ҷамоати деҳоти Фароб ҳамаи бошандагони шаҳри Панҷакентро бо фарорасии иди сада табрику муборакбод менамоем. Иди сада ин аз таърихи ниёгони мо боқӣ мондааст. Барои мо сада ин иди оташ аст. Барои оташа меафрӯзанд, ки зимистони хунук тезтар паси сар шаваду Наврӯзи муборак қадам бо пои худ тезтар ба мо биёяд. Иди сада ин 50 рӯз пеш аз иди Наврӯз баргузор мегардад. Бинобар ҳамин ҳисоб мекунанд, ки 50 шабу 50 рӯз баъд аз он иди Наврӯз мебиёяд. Ин асосан иди сада тайёрии деҳқон барои кишту кори баҳорӣ. Аз ҳамин вақт юғу омочи худро равған карда, барои кишти баҳорӣ техникаҳои ҳозиразамонро тайёр карда меистанд, ки мо тезтар кишти баҳориро сар куниму ба оянда ба муваффақиятҳои калон соҳиб шавем. Бинобар ҳамин бо бори дигар ман аз номи мардуми ҷамоати деҳоти Фароб тамоми мардуми Тоҷикистон ва тамоми мардуми шаҳри Панҷакентро табрику муборакбод менамоям ва ба корҳои ояндаашон муваффақиятҳои калон орзумандам. Ман роҳбари хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳри Панҷакент бо иди Сада тамоми ҳамдиёронамонро табрик менамоям. Ва имрӯз корхонаи хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳри Панҷакент дастовардҳои худро барои намоиш, барои фурӯш бароварда истодааст. Хоҷагӣ дар давоми тирамоҳи 2020, аввали баҳори 2021 зиёда аз 50 ҳазор ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишӣ тайёр карда истодааст. Бори дигар ба ҳамдиёрони муҳтарам муроҷиат карда мегӯям, ки хоҷагии давлатии ниҳолпарварӣ омода аст, ки бо ниҳолҳои хушсифат тамоми аҳолӣ ва хоҷагии деҳқонон таъмин намояд. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ки ҳамасола дар асоси супориши Пешвои муаззами миллат, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни Сада таҷлил карда мешавад ва эҳёгари ид низ худи Пешвои муаззами миллати мо мебошад, ки имрӯз мо дар шаҳри Панҷакент бо рӯҳи баланд ҳамамон ҷашни Садаро таҷлил карда истодаем. Ҷамоати деҳоти Хурмӣ бо биринҷҳои истеҳсолкардаи худаш ба ҷумҳурӣ машҳур мебошанд. Дар ҷамоати Хурмӣ панҷ шаш намуди биринҷ, шолиҳо корда мешавад ва дар ҷамоат асосан мардум бо шоликорӣ машғул мебошанд. Мардумҳо ҳастанд, ки бо ҳунарҳои мардумии хеш, чун сандуқсозон, савадбофон ва дигар қуроқдӯзию дигар хел ҳунарҳои мардумӣ машғул мебошанд. Дар соли 2021 низ мо умед дорем, сол нағз меояду кишти кори деҳқонон серҳосил мешаванд. Мана имрӯз мо ҳунарҳои мардумии ҷамоати деҳоти Хурмиро ва даст он маҳсулотҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти Хурмиро ба маъраз тамошо гузоштем ва ман аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми сокинони шаҳри Панҷакент, аз он ҷумла тамоми ҳамин ҳамдиёрони азизи худро бо ҷашни иди Сада табрику муборакбод мегӯям. Ҳамашон саломату сарбаланд бошанд. Дар ҷашни Сада ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент, варзишгарони мактаби варзишии шаҳр иштирок намуда, ҷонибдори сиёсати сулҳпарваронаи ҷаноби олӣ будани хешро иброз доштанд. Ман Холова Зулола, дар Кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент кор ва фаъолият мекунам. Дар маҳфили кашидадӯзӣ ва қуроқдӯзӣ мо дар он ҷо кор мекунем. Ба хурдсолон, ба донишҷӯён, ба толибилмон мо ҳунари қуроқдӯзӣ, сӯзандӯзиро ба роҳ мондаем. Онҳо омода аз мо ин ҳунари дӯзандагӣ ва қуроқдӯзӣ, сӯзанидӯзиро ёд мегиранд. Мо имрӯз хурсанд ҳастем, ки дар ин иди таърихӣ, иди Сада, ҳунари худро ба намоиш мо гузоштем. Мо боз мехоҳем, ки ҳамхел идҳо шаваду ҳунари худро ба назми меҳмонон, шаҳрвандон нишон диҳему ҳунари худро дар оянда рушд диҳем. Ман яке аз ҷавонони озоди ин кишвар сипоси беандозаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ҷаноби олӣ мерасонам, ки барои мо ҷавонон тамоми шароитҳоро муҳайё оварданд ва мо дар тамоми соҳае ки мехоҳем, метавонем касбу фаъолият намоем. Имрӯз Пешвои миллат он гуманизмеро, ки Саъдии Шерозӣ дар борааш баҳри хонандагон илқо менамуд, дар амалӣ татбиқ намуда истодааст. Ман шахсан худам мехоҳам дар оянда маълумоти худро дар пойтахти кишвар олӣ намуда, баҳри халқи худ хизмат намоям, дар гулгулшукуфоии Тоҷикистон саҳмгузор бошам ва дар ана ҳамин гуна чорабиниҳо фаъолона иштирок намоям. Насли ҷавонро Пешво бо ин паёмаш шод кард, дар марзи марзи қалбашон гулбоғҳо бунёд кард. Мо бо паёми Пешво яксар ҳама тан додаем, аз ҳақ наметобем рӯй, мо миллати озодаем. Бори дигар ин ҳама мардумро, ки барои ташкил намудани ин чорабинӣ заҳмат кашиданд, аз номи худам, инчунин аз номи донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент онҳоро табрику таҳсин ва офаринхонӣ менамоям. Қулфи дилро ман ба мифтоҳи сухан бо забони тоҷикӣ бикушодаам. Ассалому алайкум, муҳтарам раиси шаҳр! Ман хонандаи синфи 11 мебошам. Дар ин ҷашн иштирок карда истодам ва ҳунарҳои худро ба маррази тамошо гузоштам ва ин ҳунари ман мебошад, ки камоли хуҷандиро дар тӯли як ҳафта бофтам ва онро дар сатҳи вилоятӣ ба намоиш гузоштам, ки аз тарафи одамони вилоят сазовори баҳои баланд гардид ва инчунин худ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии Фурӯғи субҳи доноӣ ҳастам ва дар оянда нақша дорам, ки дар қишлоқи худамон, дар деҳаи худамон, ки деҳаи Марғедар мебошад, корхонаи ҳунарҳои мардумӣ кушоям ва бисёр дар он ҷо одамон ҳастанд, ки мехоҳанд ҳунар омӯзанд. Ман аз ҳунарҳои мардумӣ ҳам рағзабофӣ, ҳам гилембофӣ ба тарзи бигиз, ба тарзи шона, ҳунарҳои қадима мебошанд, ҳамаашро метавонам ва инчунин китобхониро дӯст медорам, дар бисёр озмунҳо ширкат меварзам. Ман директори муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакент Облоқулов Деваши Ҷӯрақулович ҳамаи ҳамдиёрони шаҳри Панҷакентро бо муносибати Иди Сада табрик менамоям. Бигзор соли пурбаракат, пурфайз шавад. Дар соли 2020 муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакент ба дастовардҳои назаррас ноил шуд. Футболбозони навраси муассисаи давлатии мактаби варзишӣ дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба тӯби чармин ҷои аввалро гирифтанд. Гӯштингиро дар якчанд мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. Намудҳои дзюдо, шоҳмот ҷойҳои аввалро гирифтанд. Чӣ тавре ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, ҷашни Сада баргузор карда шуда истода дар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла мана имрӯз дар шаҳри деҳоти Панҷакент низ ҷашни Сада бо шукӯҳу шаҳомати хоси худ баргузор ва таҷлил гардида истодааст. Ман аз фурсати муносиб истифода намуда, кулли мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент ва аз ҷумла ҷавононро бо ин ҷашни бобоӣ табрику муборакбод мегӯям. Бигзор ин сол соли бобарор, ба деҳқонону ба мардуми Тоҷикистон дастархони пурбаракат ато фармояд. Муборак, муборак рӯзи ида, муборак, муборак рӯзи иди саида. Бар сари халқу миллат то банда шеди бахта, бимона ҷовидона поянда тоҷу тахта. Дар ҷараёни боздид аз намоишгоҳ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент бо кормандони Раёсати Агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ суҳбат орост. Тасаввур кунед, ки агар як каса ҷои кор таъмин кунед, саҳми шумо кори хайре мекардиетон, чӣ қадар маблағ зиёд. Ягон нафар бояд бекор намонад, ҳамааш ҷои кор имкона бояд таъмин кард. Имрӯз ҷашни Сада аст. Ман мардуми деҳоти Чинор ҳаматонро бо Иди Сада табрик менамоям. Ҳаматон ба умри дароз, ризқи фароз орзумандам. Ман Тухнова Каромат Имомовна, деҳаи Соҷина истиқомат мекунам. Ман ҳунарманди атрасу атрасбофӣ мешам. Имсол соҳиби гранти вилоят, раиси вилоят 10 000 сомонӣ грант шудам. Иди Сада қадимӣ ҷашн буда, ӯзбеки тоҷик аз қадим ин ҷашнро истиқбол мекунад. Ин ҷашни оташ аст. Дар қатори ҳамин корҳои ободониву созандагӣ меҳнатҳои дастпухти худамонро ҳамчун нишонаи ба ин ватан, ба ин меҳан, ҳамчун меҳрубонӣ нишон додан ва дар пайравӣ дар ин талошҳо хизматҳои худро нишон дода истодаем. Ҳар як сокини ҷамоати деҳоти Сӯҷина Тоҷикистони азизро чун Тоҷикистон кишвари азизам. Боз хаёлам дар осмони софат парвоз намуда меандешаму ситоишат менамоям. Эй модари ягона ватанам, дар ҳақиқат туро модар нахондан амри маҳол аст, зеро ба монанди модари мушфиқу меҳрубон оғӯшатро боз намуда моро ҷой додаӣ. Бо кӯҳҳои осмонбӯсат моро аз ҳама гуна бадиҳо эмин нигоҳ медорӣ. Ҳар қатраи оби ҳаётатро менӯшаму худамро аз нав кӯдаки гаҳвора меҳисобам ва хурсандӣ менамоям. Ватан, ту модари хушбахтӣ, чунки фарзандони бофазлу ҳунар ва беҳтарин хислатҳои инсониро тарбия намудӣ. Ватан, ту модари фарзонаӣ, чунки фарзандонат дӯстат медоранду бо ту фахр мекунанд. Саломат, раҳмат, саломат, ҳазорам. Шумо нағз? Ҳама тинч? Муаллима, шумо нағзе? Хуб, ин маҳсулоти ҳунари дасти бонуҳои модарону хоҳарони ҷамоати деҳоти Сӯҷина. Ин кадуҳое ки дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина истеҳсол карда мешавад ва коркарди он низ дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина ба роҳ монда шудааст. Ин кадуҳое мебошад, ки ҳар яке онҳо лифа ном дошта, аз ҳамин кадуҳои нимфа, масалан, ҳамин чӯбкадуе ки ҳаст, ҳамин маҳсулотҳо сохта шудаанд, ки барои рӯзгори ҳаррӯза мо истифода мебарем. Диёри нозанинам кӯҳсорат зинда бод. Кӯҳҳои зарфишон нуқра дорад зинда бод. Кӯдакиям мегузашт дар кӯҳсори Шиндара, қуллаҳои сарбаланду обшорат зинда бод. Сокинони ҷамоатҳои деҳот дар ҷашни Сада фаъолона иштирок карда, ба иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ваъда доданд, ки баҳри ба сомон расондани корҳои ободониву бунёдкорӣ, вусъати маъракаи ниҳолшинонӣ, тозаю озода нигоҳ доштани муҳити атроф, ривоҷи ҳунармандӣ ва ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ саҳми хешро мегузоранд. Рамзи асосии ин ҷашн оташ, манбаи гармиву нур маҳсуб меёбад, зеро оташ дар қадим барои мардум яке аз унсурҳои муфиде буд, ки дар зиндагиашон дар омода сохтани хӯрок ва раҳоӣ аз сармо хизмат мекард. Бо суханони табрикӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода қисми расмии чорабиниро оғоз кард. Сокинони бароманди Панҷакенти бостонӣ, бо шарофати истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, урфу одатҳои қадима, анъанаву суннатҳои таърихии миллатамо ба мисли Наврӯз, Сада, Меҳргон ва Тиргон аз нав эҳё гардида, ҳамарӯза дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мегарданд. Имрӯз мо дар остонаи ҷашни бошукӯҳи Сада, ки яке аз ҷашнҳои қадимтарин ва мардумӣ ба ҳисоб меравад, қарор дорем. Ҳозирини гиромӣ, таърих гувоҳи он аст, ки Сада яке аз ҷашнҳои қадимаи халқиятҳои ориёинажод буда, аз 10-уми моҳи баҳман то омадани Наврӯз 50 шабу 50 рӯзро фаро мегирад. Иди Сада дар поёни чилаи калон чун рамзи гузаштани сардиҳои зимистон одатан муждае аз наздик расидани баҳорро меоварад. Абулқосим Фирдавсӣ дар шоҳномаи безаволи хеш пайдоиши ҷашни Садаро ба подшоҳи дуюми пешдоди Хушанд нисбат медиҳад ва мефармояд: шаб омад. Барафрӯхт оташ ба кӯҳ, ҳамон шоҳу дар гирди шоҳон гурӯҳ. Яке ҷашн кард он шабу бода хӯрд, Сада номи он ҷашни фархунда кард. Зи хушанд монд ин Сада ёдгор, басе бод чун ӯ дигар шаҳриёр. Воқеан, Сада ҷашни кишоварзон ва деҳқонон буда, дар Тоҷикистони азизи мо маҳбубияти зиёде пайдо намудааст. Суннатҳои ҷашни Сада ин тозаву озода нигоҳ доштани хонаву манзили худ, обод кардани маҳалли зист, сарсабзу хуррам гардонидани гулгаштҳо ва тоза кардани ҷӯйборҳо ба шумор меравад. Оину таомулҳои Сада одамонро ба амалҳои хубу писандида аз қабили сухани нек гуфтан, ҳамдигарро эҳтиром намудан, дар осоиштагиву оромӣ умр ба сар бурдан, дар ҳама ҳолат шарики ҳамдигар будан, амали хайр кардан, заминро дӯст доштан, табиатро ҳифз кардан ва дигар кирдорҳои нек даъват мекунанд. Аз ин рӯ моро зарур аст, ки суннатҳои ҷашни Садаро барои тозаву озода нигоҳ доштани хонаву кошона, обод кардани маҳалли зист, сарсабзу хуррам гардонидани гулгашту биёбонҳо, бунёди боғу токзорҳо ва зебо гардонидани ватани азизамон, аз ҷумла шаҳру деҳоти Панҷакент истифода барем. Бо боварӣ ва итминони комил изҳор медорам, ки мардуми бофарҳанги шаҳру деҳоти Панҷакент бо мақсади арҷ гузоштан ба суннатҳои ҷашни Сада корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ, омода намудани замин ба кишту кор ва дигар корҳои хайру савобро дар ҳошияи чорабиниҳои бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ менамоянд ва баҳри иҷрои ҳадафҳои пешгирифтаи Пешвои Муаззами миллат, баҳри гулгулшукуфонии ватани азизамон камари ҳиммат мебанданд. Ҳозирини гиромӣ ва ҳамдиёрони азизу арҷманд, бо чунин ниятҳои нек бори дигар ҳамаи шуморо бо ин ҷашни кӯҳану фархундаи миллӣ табрик намуда, орзу мекунам, ки он башоратдеҳи рӯзгори осуда, дастархони пурфайз, омодагиҳои зиёд ба ҷашни Наврӯз ва мавсими кишту кор бошад. Ҷашни Сада муборак, ҳамдиёрони азиз! Ҳамдиёрони азизу арҷманд, аз фурсати мусоид истифода бурда, ман мехоҳам чанд нуқтаро вобаста ба паёми навбатии Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар самти муайян намудани сиёсати дохилию хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба мардуми шарифи Тоҷикистон ва ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа карданд, ба саҳми шумо расонам. Чӣ хеле ки Пешвои Муаззами миллат дар паёми худ баён доштанд: «Ман аз нерӯи созандаи тамоми мардуми шарифи мамлакат, аз ҷумла ҷавонони боғайрат ва занону бонувони ватандӯсту соҳибмаърифат эътимоди комил дорам ва дилпурона изҳор менамоям, ки мо ҳама якҷо бо заҳмати содиқонаву аҳлонаи худ то ҷашни мубораки муқаддаси 30-солагии истиқлолу озодии Тоҷикистони маҳбубамон, симои ватани азизамонро то дурдасттарин гӯшаву канори он боз ҳам ободу зебо мегардонем». Он дастуру супоришҳое, ки аз ҷониби Пешвои Муаззами миллат шуд, мо ҳама дар якҷоягӣ баҳри обод кардани ватани азизамо саъю кӯшиш мекунем. Аз он ҷумла вобаста ба ҷашнгирии иди Сада, иди Наврӯз, иди Меҳргон ва иди Тиргон, ки барои ҳамаи мову шумо ошно аст ва ин таърихи беш аз 6000 сола дорад ва ватани Наврӯз, ватани ин идҳое, ки ман номбар кардам, Панҷакенти бостонӣ аст, шаҳри Саразм аст. Мардуми шарафманди Панҷакенти бостонӣ бояд аз ин ифтихор кунанд. Мову шумо бояд ифтихор карда намодар кор, ки таърихи 6000-солаи Тоҷикон аз ҳамин замин сарчашма мегирад ва бе ягон шакку шубҳа ва бе ягон муҳобот саразми бостонӣ шаҳодати ин гуфтаҳо аст. Ва мо воқеан ҳам тамаддунофар ҳастем ва анъанаҳои бузурги гузаштагони худро пос медорем. Ман хеле хушҳол шудам, ки аз 14 ҷамоат ва аз маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент дар ин ҷо гирд омаданд ва он маҳсулоте ки доранд, барои бо нархи арзон ба сокинони шарафманди шаҳри Панҷакент пешниҳод намуданд. Ин ид худ ҳамин аст, дастгирии ҳамдигар аст. Мо бояд ҳамдигарро дастгирӣ кунем, бо нархҳои дастрас молу маҳсулотамонро барорем. Якҷоя бояд зиндагӣ кардан, дар зиндагии шоиста, сатҳу сифати зиндагия беҳтар кардан. Дар ҷараёни чорабинии идона ба як гурӯҳ фаъолон, кишоварзон ва ҳунармандони шаҳру деҳоти Панҷакент аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ба хотири ҷашни Сада тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. Сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент ҷашни Садаро хуб пазируфтанд. Истиқболи гарму самимии мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент аз таҷлили ҷашни Сада шаҳодат бар он буд, ки онҳо шукргузор аз истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мекунанду пайрави сиёсати хиратмандонаи Асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. Мо, аҳли кормандони ширкати Садо ва Симои шаҳри Панҷакент низ кулли ҳамдиёрони азизро бо ҷашни Сада табрику таҳният гуфта, барояшон рӯзгори хушу осударо орзу менамоем.